дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо ташаббуси Федератсияи ҷуҷитсуи мамлакат дар ҳамкорӣ бо ташкилоти байналмилалии AGP ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш нахустин мусобиқаи байналмилалӣ зери унвони AGP Tour Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. дар ин мусобиқаи сатҳи баланд варзишгарон аз кишварҳои Узбекистону Афғонистон ва Русияву Бразилия ширкат намуданд. дар маросими ифтитоҳ ҳозирин зимни суханронӣ иброз доштанд, ки имрӯз риштаи ҷуҷитсо дар ҷаҳон маҳбубияти зиёд дошта миллионҳо нафар ба он машғул мебошанд. аз ҷумла дар Тоҷикистон низ ҳаводорони ин ришта хеле зиёданд, ки баргузории чунин мусобиқаҳо метавонад дар касбияти варзишгарони тоҷик заминаи мустаҳкам гузорад. бештар аз 300 варзишгар имрӯз барои мақомҳои ифтихорӣ дар мусобиқаи мазкур ширкат доштанд. дар оғози чорабинии имрӯза ба як қатор аз варзишгарони ин ришта, ки дар қаҳрамонии ҷаҳон мақомҳои ифтихориро соҳиб шуданду шарафи кишвари моро боло бардоштанд, ҷоизаҳо тақдим гардид. Сомон Турсунзода миёни наврасон, Шаҳром Маҳмуродов байни ҷавонон ва Абдураҳмони Баҳромҷон байни калонсолон дар қаҳрамонии ҷаҳон медалҳои тиллоро ба даст оварданд, ки имрӯз қадрдонӣ шуданд. ёдовар мешавем, ки баъд аз тағйирот дар сохтори Федератсияи ҷуҷитсуи мамлакат, роҳбарият тасмим гирифтааст, ки ҳарчи бештар мусобиқаҳои байналмилалиро дар кишвар роҳандозӣ намояд, то малакаву маҳорати варзишгарон бештар шавад. AGP Tour яке аз мусобиқаҳои бонуфуз ба ҳисоб рафта, барои варзишгарони ғолиб дар сатҳи ҷаҳон холҳои рейтингӣ медиҳад. аз ҳамин хотир имрӯз рақобатҳо хеле ҷолибу диданӣ буданд. Сомон Турсунзода яке аз варзишгарони муваффақи ин ришта аллакай қадамҳои устувор дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ гузоштааст. ба ин мусобиқаи байналмилалӣ омада иштирок кардам. ман хеле хурсанд ҳастам, ки сазовори ҷои аввал шудам. ин якум бор нест, ман чандум боро аст, ки дар мусобиқаи байналмилалӣ сазовори ҷои аввал мешавам. мақсади ин асосии ман аст, ки ин сол чемпионати ҷаҳон аст, ки дар рафта иштирок кунам, номи Тоҷикистонро баланд бардорам. ман бисёр хоҳиш дорам, ки ҳамин ҳамсолои ман биёнд ба варзиш машғул шаванд. тибқи низомнома ҳам кӯдакону наврасон ва ҳам ҷавонону калонсолон дар мусобиқаи мазкур ҳунарнамоӣ намуданд. тавре болотар гуфтем, аз 4 кишвари хориҷ варзишгарон ба Душанбе омада буданд, ки аксари онҳо муваффақ шуданду қисми дигар ноком. Ҷио Вайн имрӯз аз Бразилия омадааст.
Hey, what's up, guys? Thank you for امروز در مسابقه AGP دوشنبه رقابت کردم. خرسندم که اینجا اشتراک دارم و این مسابقه برای همه اشتراکیون تجربه عالی می‌آورد. امروز من مقابل حریف سرسخت مبارزه بردم. در مجموع اینجا رقیب تصادفی نیست. دوشنبه به من بسیار پسند آمد. نهایت به کل دوستانم، عائله خود، دانشجویانم و مربیم که در ابوظبی قرار دارند تشکر زیاد میگویم. امیدوارم باز ما رو به اینجا دعوت میکنند. in Abu Dhabi. Thank you so much. Us. برای آن نورسانه که در این رشته تمرین میکنند و با مسابقه های بین المللی امکانی رفتن ندارند، امروز بهترین فرصت بود تا با رقیبان خارج نیروسنجی کنند و ملکه خود را بلند بردارند. Дай Бог, я возьму в следующем музыкабе первое место. Надо много тренироваться, много поднимать штанги, на канат лазить. И еще, когда будет много сил, мы выходим на музыкабу и берем первое место. Соперники сильные были, но я буду стараться выигрывать. Турнир прошел очень хороший, в нем мы много не сидели, многого не ждали. Все быстро кончилось и все хорошо. Болельщики, они все время со мной были, бегали туда-сюда, помогали. Когда я отходил, за мной кто-то вечно прибегал, что тебя либо вызывают, либо к пьедесталу, либо на мат. ما می‌دونستیم که این مسابقه بین‌المللی باشد و برای همین در تالار خودمان تیاری‌های جدید داریم. من از طرف دسته تیم با امرودوف اشتراک کردم. خوشبختانه یکم رقیبم رو شکست دادم و مقصد من جای یکم رو در این مسابقه گرفتن است. من کوشش میکنم رقیبان دیگرم رو تا آخر شکست دهم. در اینجا یگان ورزشگری تصادفی نیست. من کوشش میکنم جای اول رو گیرم.
дилшод ҷуразода баъд аз тамринҳои зиёд дар ин ришта бори аввал ба майдони каспӣ баромада таҷрибаи доштаи худро санҷид. рақиби аввали ӯ иноят раҷабов аз узбекистон буд, ки бидуни мушкилӣ бо усули буғӣ кардан ӯро шикаст дода ба марҳилаи ниҳоӣ баромад. дар мубориза барои нишони тилло варзишгари дигари ӯзбекистонӣ рақиби Дилшод Ҷуразода гардид, ки касбияташ баландтар буд. имтиёзҳои аввалро варзишгари тоҷик ба даст овард, вале аз ҳисоби 6-0 намояндаи Ӯзбекистон натиҷаро баробар кард. танҳо як кӯшиши хуби Дилшод Ҷуразода дар сонияҳои охир сабаб шуд, ки бо бартари як имтиёз, яъне 7-6 пирӯз гардида нишони тиллоро ба даст овард. дар ҳақиқат ҳар ду рақиб бисёр бақувват буд. рости гап дуюмаш бозам бақувваттар буд. хеле азобам кашидем, аммо ҳадаф рақобат буд, худ санҷишидан буд ва фикр мекардам, ки ҳадафе ки ман пеши худам гузошта будам, худро санҷидан, ба ҳадафам расидам ва пеш аз ҳама мехостам ба ташкилкунандагон, яъне ба Федератсияи ҷиуҷитсуи мамлакатамон изҳори сипос гӯям, ки чун имкон медиҳанд, ки барои ҳамаи мо дар як фазои идона, фазои варзишӣ худамонро санҷем. дар идомаи сиёсати дурандашудаи давлати мо бояд тарзи ҳаёти солим дошта бошем, бақувват бошем ва ба ҳамин хотир ман миннатдорӣ изҳор мекунам ва барои ман як рӯзи нотакрор аст, рӯзи фаромӯшнашаванда аст, чунки ман хеле мехостам баромад кунам, аммо чӣ гум бо як қавли мардумӣ дилиё намешудам ва имрӯз хушбахтона ба ҳадафам расидам ва соҳиби медали тилло шудам. шукри худо. ман дар мусобиқаи имрӯза баъд аз танаффуси 10-сола маротибаи аввал иштирок менамоям. бо сабаби ҷароҳат бардоштан ба муддати 10 сол аз варзиш дур будам. ман ба наздикӣ тамринҳоямро шурӯъ намуда бори аввал аз кишвар берун баромадам. рақибон қавӣ ҳастанд. камбудӣ дар мусобиқа аз ҷониби худи мо буд, ки мо омодагии хуб надоштем. худо хоҳад ба мусобиқаи навбатӣ аз ин беҳтар омодагӣ дида хуб иштирок менамоям ва баҳри ба даст овардани ғолибият кӯшиш мекунам. мусобиқаи имрӯза, ки дар шаҳри Душанбе ҷараён дорад, бисёр хуб дар сатҳи хеле баланд ташкил шудааст ва мусобиқаи имрӯза аз тими якачини Ӯзбекистон қариб 30 нафар варзишгар ташриф оварданд. мо аз мусобиқаи имрӯза аз ташкилотчиёни он хеле хурсанд ҳастем. худо хоҳад варзишгаронро дар чунин мусобиқоти қуравӣ дар Ӯзбекистон истиқбол мегирем. албатта ба мусобиқаҳои оянда таклиф намоед, боз меоем. таклиф қилса келамиз иншоаллоҳ.
бо дар назар дошти оне ки имрӯз ҷиу-ҷитсу дар кишвари мо хеле рушд кардааст ва насли наврас таваҷҷӯҳи зиёд доранд, мизбонӣ кардани чунин мусобиқаҳо муҳиму сарвақтӣ буда аз ҳама ҷиҳат ба варзишгарони тоҷик таъсири мусбӣ мерасонад. бино ба иттилои раиси федератсияи ҷиу-ҷитсуи тоҷикистон раҷабалӣ турсунзода, имсол варзишгарони мо дар бозиҳои осиёии толорӣ ки моҳи октябр дар Таиланд баргузор мешавад ширкат мекунанд. ҳамчунин иштироки дастпарварони ҷиу-ҷитсуи мамлакат дар чемпионати ҷаҳон низ дар назар аст ки моҳи ноябр дар шаҳри Абу-Даби, Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мешавад. метавон гуфт ки мусобиқаи имрӯза як марҳилаи омодагӣ барои мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. من در این مسابقه میخواستم که جای اول رو اشغال کنم و به مقصد خود رسیدم و جای اول رو اشغال کردم. من میخواهم در مسابقه های بین المللی جهانی اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گردم و من از این مسابقات تجربه میگیرم و به مسابقه جهانی میروم. امروز از دیگر کشورها ورزشگران اینجا آمده بودند و خیلی پرقوت بودند. از آن که من بسیار مشق میکنم، من آنها را شکست داده جای اول رو گرفتم. Мы работали на символом X. Вот тут он мне очень помог в первой схватке. Из-за благодаря его я смог вывалить его по баллам. Я из Таджикистана, а соперники из других стран были сильными. Я постарался их выиграть. И вот выиграл наконец-то. Вот, и если в государстве Таджикистан будет, республике Таджикистан будет дальше много соревнований, мы постараемся дальше в них выступать и набраться опыта. ҳамакунун баъд аз анҷоми мусобиқаи имрӯза мураббиён бо чеҳраҳои арзанда омодагиҳоро ба роҳ монда ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ нақшагирӣ мекунанд.